толори нави фирмавии дар шаҳри хуҷанд дар ҳудуди кӯчаи камоли хуҷанди 162 дар рӯбарӯи супермаркети анис кушода шуд. ба меҳмонони толор маҷмӯи пурраи хизматрасониҳои ширкат, имкони интихобкунии рақами зебо, пайвастшавӣ ба тарофаҳои муфид, пуркунии ҳисоби мобилӣ, гирифтани машварат дар масъалаҳои алоқаи мобилӣ аз мутахассисони ботаҷриба, инчунин имкони харидани дастгоҳҳои навтарини мобилӣ ва таҷҳизоти дигар барои алоқа бо дӯстону наздикон дастрас мебошад. Яке аз намояндаи Ширкати Мегафон Точикистон дар вилояти Сугд мақсади кушодашавӣ боз як толори нави фирмавии Ширкати Мегафон Точикистонро чунин шарҳ дод. имрӯз мо як маркази хизматрасонӣ барпо кардем. дар айни замон ҳамаи шаҳрвандоне ки шаҳри хуҷанд метавонанд ба ин маркази хизматрасонӣ омода пайваст шаванд. маркази хизматрасонӣ дорои ҳамаи хизматрасонӣ дорад. айни замон ба тарафҳои нав пайваст карда метавонем. ба хизматрасониҳое ки ширкат байни аҳолӣ пешниход карда шудааст метавонанд пайваст шаванд. яъне дар айни замон мо иқдомои нави солинавӣ дорем. иқдоми нави солинавӣ яъне ки бо пакети 20-20 дар муддати 1 сол муштариёни мо бемалол метавонанд бо шабакаи интернетӣ истифода баранд. дар вилояти Сугд айни замон 48 маркази хизматрасонӣ фаъолият дорад. 62 нафар бо ҷои кор таъмин карда шудаанд. лозим ба ёдоварист ки толори нав дар яке аз навоҳии калонтарини вилояти Сугд дар минтақаи аз ҳама серодами шаҳри хуҷанд кушода шуд. тариқи қатори нуқтаҳои савдо, истгоҳи автомобилӣ ки дар назди онҳо толор ҷой гирифтааст, теъдоди зиёди одамон мегузаранд, мегӯяд Далер Наимов, роҳбари раёсати минтақавии Ширкати Мегафон Точикистон дар вилояти Сугд. инчунин ӯ афзуд ки ҳангоми интихоби ҷой барои толорҳоямон мо ҳамеша диққати асосиро ба талаботи мизоҷон пеш аз ҳама ба интихоби макони қулай барои муштариён равона менамоем. дар назар аст ки дар давоми як рӯз дар толори нав то 100 нафар мизоҷон мавриди хизматрасонӣ қарор дода шаванд. акнун сокинони маркази вилоят боз ҳам имкон доранд ки бо роҳи ниҳоят осон хизматрасониҳоро бевосита дар назди оператор пайваст кунанд, доир ба тарофаҳо ва опсияҳои нав маълумоти бештар бигиранд. гузориши Парвин Аҳрор ва Нодирина Симзод барои барномаи иттилоотии Паёми рӯз.